дар телевизиони Мир 24 натиҷаҳои озмуни байналмилалии овозхонҳои Наврас ва Вес Голос 2020-ро ки бо иштироки дастаҳои Русия, кишварҳои СНГ ва Исроил доир шуд, натиҷагирӣ карданд. дастаи Русия беҳтарин даста ва гурӯҳи ҷамъ аз Қазоқистон беҳтарин гурӯҳи ҳунарӣ дониста шуд. унвони беҳтарини овозхон дар байни писаронро Ефим Рабинович аз Исроил ба даст овард, аммо беҳтарин овозхони озмун ва Вес Голос 2020 дар байни духтарон овозхони Наврас аз Тоҷикистон Паричера Камолова дониста шуд. Паричера Камолова 17 сол дошта дар шаҳри Хоҷанд дар шимоли Тоҷикистон ба дунё омадааст. падари ӯ овозхони шинохтаи тоҷик Ҳасани Камол мебошад. озмуни ва Вес Голос имсол бори чорум баргузор шуд. намояндагони Тоҷикистон қаблан ҳам дар ин озмун пирӯзӣ ба даст оварда буданд, аз ҷумла Амал Ҳафизова дар мавсими аввали ин озмун дар соли 2017 беҳтарин овозхон дар байни духтарон дониста шуд ва Афзалшо Сафарзода соли 2018 дар мавсими дуюм унвони беҳтарин овозхон дар байни писаронро ба даст овард. соли ҷорӣ барои интихоби номзадо ба дастаи Тоҷикистон барои иштирок дар ин озмун як мусобиқаи миллӣ доир карда буданд, ки тавассути телевизиони Баҳористон шабакаи телевизионии махсуси кӯдакону наврасон намоиш дода шуд.